салому дуруди хидмати шумо дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми дур аз ватан ва мардуми сарбаланди тоҷик. дӯстон, имрӯз 11 октябри соли 2025 навори хонаҳо кардем баҳри шумо. Шумо имрӯз бибинед ки чӣ хел навор мегзарад. хуб, аз рӯи комменти шумо бардуро выбор кардагем. ҳама аз клуб аст, аз ваҳдат, аз душанбе хонаҳои замини ва квартира ҳастанд. Комментура бинем бардуро. Гуфт ака музикаро намони хуб мешавад. Гуфтем майл. хонаи замини рӯи ки мегӯяд то 600 000 сомона. Бардуро агар бошад на марҳамат дами рақамое ки дар поён мондаги ҳастем. Харидорҳо аниқ ҳастанд, яъне ки занг мезанад. даҷа бардуро ака хитон бибинен комментора, боз хитон баҳо битен. фикр ақидаи хитона дар комментара бинависем бардуро. то ҳадди имкон дар комментара шумо ма ҷавоб метам бардуро. грузовоям айбан гирифтем. Дар охир гузоштем касоне ки мақсад нуждат сакнагар. Элони якумон намегзарем. дар элони якумон хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи рӯдакӣ будааст, дар ҷамоати Инглистон, дар деҳаи Ганҷобод. яъне ки дар нефтияник дӯстон 2 комната 3 сотиқ замин дорад. чихе ки дайстуден. Ҳамон ҳоҷатхона, кухни, ҳамаш ин масъала бардуро ҳаста яъне. хуб, 2 комната 3 сотиқи замин 380 000 сомонӣ айни ҳол гуфта истоданд бо чунин ремонт. Ремонташ навас, яъне ки метавонед ки шумо дар омода зиндагӣ кунед. 380 000. бовар кунед, бениҳоят қимате бардуро. чизе бо шамура мегӯям, бениҳоят қимат хона. дар нархаш арзанда нест. рақамои 985 380 973 ватсап аст. марамат метавонед ки хитон занг бизанед. ба ғишти лои кайга ремонташ миёна кухни ҳаммом дар дарунай, подвалам дура, оби свет доимӣ. ба элони дуюмон мегзарем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, дар деҳаи Уртабуз, 2 хонаву 3,5 сотиқи замин дорад. аз сабабе ки бениҳоят дароз буд, видео конкретна дароз буд бардуро, хела давом немош. 210 000 сомонӣ. 2 ҳуҷра 3,5 сотиқи замин, оби свет ҳастай мегакамон. рақамои 005 47 62 ё ин ки 985 73 71 72. бардуро чизи ҳастай ҳама меорамо катта шумо да мегем мегзарем. хитон боз боқимонда маълумотаро ҳатман аз рӯи ҳамин навор, чихе ки мо рақаморо гузоштагем, метавонед ки шумо акода занг бизанед ё ки рафта аз наздик бибинед. мақсади навори мо хонаҳоро нишон додан аст, гапа кам кардан. бо муомила дора мега хай, калидор баня, овдора свет ҳастай. наздикишта мактабам ҳаст, аптека дора, ҳуҷҷат ҳамаш ҳаста, яъне ки 100%. чизои лозимаро бардуро мегумтон, боқимонда маълумотаро хоҳишмандам аз хид якамон бапурсед. мегзарем ба сеюмин элонмон. бардуро гуфтем ки музикаи видеоро биги парто лайкат мемонем, обунат мешем. ина гирифтем партофтем. боз дар коммент нависондем ки барои бемориҳо зарар дорад. хуб, бардуро гап нест. ин хонаи фурӯшӣ айни ҳол дар шаҳри Кӯлоб аст, дар ҷамоати Зиракӣ, деҳаи Инкиведи. 4 хонаи намхели коробкава 6 сотиқи дигар замин бардуро. хонаҳо ба семенблок кардагиянд. чихе ки дайсо айни ҳол хитон ба семенблокай. тобистона мембри агар мирад, аз зимистон ях мекунӣ. 210 000 сом. рақамои 940 33 35 33. телефони дастӣ 918 70 81 29. баня дар даруншай мега. комнатаҳош калон яъне. ба элони чорум мегзарем. ака бинем бардуро қиматии квартирара. боз цоколни этаж аст. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри ваҳдат, дар пушти ҳайкали модар. цоколни этаж бе ремонт 170 000 сомонӣ, бениҳоят нархи қимат. илоҷ боша шахсоне ки хона дорен, хоҳишмандем аз шумо нарх навора камтарак бифурорен. аз ҳадди бад зиёд нархгузорӣ кардан ҳам беинсофия бардуро азиз. хонае ки на арзад, нарх навоша қимат мондан мумкин нест. 170 000 сом, 2 комната 56 квадрат. рақамои 007 55 76 01 ватсап ва ҳам дастека.
خونه با کرپیچی پخته کردگی من پیرگرودکه کردگی خوب گاب نیست که بایلونی پنجم میگذاریم. السلام علیکم برادران توجیکستانی ها. این یک خونه فروشی داریم با در شهر دوشنبه نوحیه رودکی جماعت چهارتپه دهه شینکی چنار از اپراولی نگاهی 4 کیلومتر پایانتر. خونه جای آباد داره، آب سوید هست، راه هست، نقلیات ها میگردن. این خونه فروشی هست. خونه اینمی همجا سر میشوه تو اینمی دروازه هست. 3 سوتیق زمین هست، 7 در خونه هست، پدبل، آغل، توالت، آب سوید داره. نه مرهم است که حوله روز میدارم نشون میده. بسم الله حولی مونه. خونه هم یکی میتاش شکاتور کدگی شپاکیلوف کدگی رنگ کدگی زندگی داریم وزیر اشتن. اینجا سیب داریم، سیب مایسکی انگور است. اینجا تپچان کدگیم بو کمتر بلندتر کنه که یک مورد دیگه سیم بلوک نرسی. اینجا ده سیب کدگیم برای آبی هموم وزیرشت آبی هموم. این لطوب خطی میروه طرف خونه همسایه که میروه اینجا عدل نکده سیم اینجا باید گذارونه. خونه کلون ها رشتی پخته خطی کدگیم منالی تا همش قویده بیه. اینجا حجت خونه های حجت خونه چقریش کلون کدگیم مثال راستی که ای بالا باید که آب فروریم حجت خونه کریم باید پایان فروریم. اینجا حجت خونهش حجت خونه کدگیم. اینجا آغل بالاش که خونه. اینجا در بیچه موندگی اون پاره به سبب که خونه پدری مونه مثل خریدار میگیریم با مخم میکنیم خریدار که گیریم. اینجا ده اشخونه کدگیم اشخونه را نو کدگیم. نه دیگدون چسباندگیم رسوتی دو دیگی دیگه با اونجا خونه این پرش. خونه را فقط پیش شکاتور کدگیم درون یکم اتاجش. خونه کلون ها کلیدور برش دینی ما. این در تاگی لیسنسه همون کدگیم همومی ورمینی در بالا با همومی کلون میشه. خونه برای همه خونه 360 هست. اینا 360 و 470 کدگیم. خونه ونتیلاسیا دارن. ایم پدوال ونتیلاسیا را تا بالا را بروردگیم. چهار خونهش 360 و 470 هست. انا این مهمان خونهش هست. مهمان خونه برش 360 به 7 نیمه 360 به 7 نیمه همی فقط شپکلوف که کدگیم تمام. مهمان خونهش ای کلیدور هم در دارد ای بیرون هم در دارد. این داری برمینه که چسبوندگی بدیم. سیم خونه را که اویله مو مایده که بود کخنی کدگیم شان. این همومی دوشوی ورمینی ها خیلی اوینده هم میسه جای یک تورت خونه میشود. اینجا داری پدوال کدگیم. پدوال با تگی همجا میدروی. پدوال هم 2.5 به 7 نیمه. پدوالش
2.5 به 7.5 کدگی آب پست یعنی هسته خوب فرنه لیسنسه 2 مترش 2 مترش حالی یکم کار کدگی نیسته 2 مترش ده 4 خونه یا وانه دیگه انا این خونه دوتاش 3.60 به 4.70 انا این دوتاش باشه 3.60 به 3.60 این ترزور هنی گو میکنه اینجا راه برادر چیزی بد نبد در آخرین نوار ما یعنی که رقماش هم ماندم خطون هم دیدین الونی ششم دا میگذاریم کوارتیر فروشی عین حال در شهر دوشنبه در فردوسی در کوچه کاروان یعنی که نزدیک به افتاد سنتر بینش محالتا سستانی را بینن بهو گذاری کنین انا این نرخ بردارو بگم می ارزه خطو نمیکنیم ده کمناتا در 12 هم آشیانه 51 کوادرات 490,000 سومانی نکی ремонт шлюксе медрои бароҳат зиндагӣ мекунӣ 490,000 сум тамос тариқи ватсап рақамҳои 887 61212 дом ана ҳамин дом аст дата лифт дорад ба монанди баъзе домҳо белифт нест хитон ира 100% шоҳид ҳастем мардур азиз ба эълони ҳафтум мегзарем квартираи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе дар синоро медоем бардуру дар душанбе 4 ноҳия аст сино дар ноҳияи сино аст наздик ба гипразем дар пушти моҳикаи 999 як ҳуҷра дар 4 ошона ҳамин дом худиш 6 ошонага аст 31 квадрат бениҳоят нархи қимат 325,000 сомонӣ тамос тариқи ватсап рақамои 931 51 76 06 ремонти нав ана ремонти нав бардуру рақаморо гуфта гузаштам ванна ва ҳоҷатхона якҷоя кардагӣ яъне ки санузел хидмда санузел бовар кунен маъқул нест тамоман дилам мешӯра эълони ҳаштумда мегзарем квартираи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе дар фирдавсӣ дар поёни корвон дар маҳаллаи гравзавод як комнатача 40 метри квадратӣ шашум ошонада 295,000 сомонӣ бениҳоят нархнавои қимат дар шашум ошона хуб рақамои 985 41 41 52 ҳам ватсап ва ҳам дастияка ремонташ нав мега неки нав нест мардуро средния и ремонтуро нав намегем ба ҳамаи чизи чораш фурӯхта мешавад чизи чораам надорад дар хона марамат занг занед рақамо дар кадомда бардуро рафта аз наздик бинед чизи чораш ҳамин ки як қолин дорад тамом бардуро ҳамин қолина метатон қолина хитонам бардуро ай хонатонам биёрем мешавад ба эълони наҳум мегзарем бениҳоят бардуро дар дӯстое ки айни ҳол дар ғарибӣ ҳастанд дилам месӯза ва ин нархнавои хонаҳо аз ҳамин сабаб бардуро чизе ки ҳаст наворгузорӣ мекунем хоҳишмандам агар ки дастомда бирасад яъне ки харидорӣ кунем касе ки мақсад дасташ намерасад қарзи қавла накунем яъне квартираи фурӯшӣ дар душанбе дар фирдавсӣ дар султони кабир як ҳуҷра 25 квадрат дасаим ошона доми 6 ошонаага 335,000 сомонӣ нарх бениҳоят нархи заҳролуда бардуро беҳад қиматшидааст тамос тариқи ватсап рақамҳои 550 67 0550 марамат занг бизанед касоне ки агар зур сом бираса барои харидорӣ кардан ремонти хуб дора мегав аки усунша намедонам ба эълони даҳум мегзарем боз хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе иам дар сино аст наздик ба бозори кушониён ана ду этажаи бардуро дошонаага 2 ҳуҷра дорад якта дар поин якта дар боло ҳамом ҳоҷатхона дар якум ошона ва кухниам аз он ҷумла дӯстон ана тамос гиред тариқи ватсап рақамҳои 208 55 63 63
дар ошонаи якум ҳаммом, ҳоҷатхона ва ошхона ҳастай. рақамҳоро гуфта гузаштам ва хоҳишмандам касоне ки агар харидор бошанд маромад. Нархаш не ки арзон 180 000 сомон. ба анҷоми барнома расид. Хоҳишмандам лайк гузорӣ кунед, аз шумо ҳеҷ чиз намеро. Бардуруи ғариб ҳамчунин худам азоби ғарибиро бениҳоят сахт кашидагӣ ҳастам. бовар кунед, гарен дил мемесозам ба шумо. барои чунин реклама хона бошад, квартира бошад, мошин бошад, барои рекламагузорӣ ҳатман метавонед ки муроҷиат кунед. Авто ТВ дар хизмати шумо аст, подписчикои муҳтарам, ва рекламаи ройгон барои шумо. хона бошад, бесплатни реклама мекунам. ягон блогер хел намекунам бардуро. марамад. нафарое ки дар Москва, Московский област кор мекунед, фаъолият мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, борҳои ҷамъкарда дошта бошен, ширкати грузопирёз ки акаи Хуршеда тавсиятон метавонем ки тӯли якчанд сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар метавонед муроҷиат кунед, омада худшон бортона аз ҷои зист омада мегиранд, аввалаш қадом баъдан соқ саломат ба ватан мебаранд. бачаҳо борҳо бурда мешавад: Душанбе, Кулоб, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Рӯғонтепа, Моминобод, Восеъ, Ҳамадонӣ, Шаҳри Туз, Темурмалӣ, Калхозобод, Уялӣ, Хӯросон, Фархор, Фахрободу, Калхозободу, хулас ба тамоми самтҳо борҳоро рӯӣ мекунанд.